дӯстони азиз, мо дар рӯзҳои сафари худ ба гӯшаҳои гуногуни шаҳри ҳайдаробод рафтем ва тасаввур ҳам намекардем ки дигаргуниҳои зиёдро дар ин ҷо мушоҳида кунем ва хеле ба ваҷд ҳам афтодем. Фикр мекунам ки мо наворҳои худро рӯзҳои аввал аз оғози кӯчаҳои шаҳри ҳайдаробод шурӯъ намуда будем ва дар ҳақиқат ҳам бисёр дигаргуниҳои зиёдро дар ин ҷо мушоҳида кардем. Шаҳри ҳайдаробод шаҳри зебо ва бисёр рангоранг будааст. сафарамонро дар шаҳри ҳайдарободи ҳиндустон идома дода истодаем. Бисёр ба ваҷд омадем аз тамошои ин шаҳр, чунки интизорашро надоштем ки бо ин гуна рушду пешравӣ рӯбарӯ гардем ва шаҳри ҳайдаробод моро бисёр ба ҳайрат овард, зеро бисёр шаҳри пешрафта будааст ва он наворҳое ки пештар аз ин мо ба шумо нишон додем, он ҳама оғози хиёбонҳои шаҳри ҳайдаробод буданд ва ҳамакнун мо ба маркази шаҳр ба фикрам наздик шуда истодаем. Тамоми инфраструктураи ин шаҳр бисёр ба таври муосир сохта шуда истодааст, дорои метро ҳаст. Имкониятҳои ин шаҳр хеле зиёданд ва мо бо метрои он сафар намудем ва гумон ҳам намекардем ки ин шаҳр ин қадар пешрафта бошад. Ба мо гуфта буданд ки шаҳри ҳайдаробод дар қатори панҷгона шаҳрҳои беҳтарини ҳиндустон ворид мегардад ва мо ҳам гумон намекардем ки то ба ин андоза рушду пешрафт карда бошад. Рости гап, мо ҳақиқатан ба ҳайрат омадем аз тамошои ин шаҳр. дар ин ҷо тамоми брендҳои машҳури рӯи дунёро қариб мушоҳида кардем. IKEA, McDonald's, KFC, бисёр намуди брендҳои машҳур ва тамоми тамғаи мошинҳо дар ин ҷо мушоҳида мегардад. Айни замон мо дар пеши қаҳвахонаи McDonald's қарор дорем ва ҳамроҳи ҳамкурсонамон меравем ва таъму маззаи хӯрокҳои McDonald'сро дар Ҳиндустон мечашем ва ба шумо маълумот медиҳем. бинандагони азиз, мо ҳамроҳи ҳамкурсонамон ба McDonald's омадем ва яктаи бургер, фри ва коктейл гирифтем. ҳамаи он ҷамъу ҷамъ 150 сомони худамонро ташкил дод ва хӯрокҳояшон боз барои мардуми муқаррарӣ ки мисол тези истеъмол намебаранд, ба онҳо ба майли дилашон хӯрокро омода месозанд ва мо ҳоло бошад хӯрокҳояшонро месанҷем ва таъссуротамонро нисбати McDonald's ҳайдаробод ба шумо мегӯем. Акай Баҳодур, акай Бахтовар, имрӯз шумо чӣ таассурот бардоштед аз имрӯза сайёҳат? Хӯрокҳо дар ин McDonald's чӣ гуна буданд? Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Мо якчанд рӯз шуд ки аз гӯшаву канораҳои ин шаҳри зебо диданӣ мекунем ва имрӯз баъд аз сайр тариқи қатораҳои барқӣ, метроҳо, мо ба яке аз брендҳои ҷаҳонӣ қаҳвахонаи McDonald's ворид шудем ва гуфтанӣ ҳастам ки ин бори аввал аст ки ман ба McDonald's ворид мешавам ва хӯрокҳои онро мечашем. хеле болаззат ва маҳсулоти ширӣ ки ном дорад милкшейк хеле лазиз мебошад, хеле хуб ва боз таъссуротҳои дигарро низ мо ба шумо
яъне дар рафти ин хеле як сафари беҳтарин яъне муаррифӣ менамоем. лаззати таомҳои макдоналдс хеле хуб, олӣ. Хеле хурсанд ҳастам ки ба Ҳиндустон сафар кардам ва беҳад хуб, олӣ. бисёр ташаккури зиёд. хай насиб бошад боз сафарамонро идома медиҳем ва аз гӯшаву канорҳои ин шаҳр дидан менамоем. Бинандагон моро пайгирӣ кунед.